Усмо, чизи қи? Ҳичи, братан, ганда алам дорум. Моча гили қати ҷанг шидем, прикинь. Чӣ ба? Чиям гапо гирех рафт? Ба нақапидиш? Қапидумуш, рафт. Ӯ сахт меқапидиш. Охи, аями қада сахт мешава, ами қасах мешава, братан. Чӣ механди? Ма худам алам дорум. Якал рафте сабзам варуси ту буд. Салом алайкум, дӯстон! Муроҷиат ба ҳамун бародарое, ки сроки документошон тамом шидагияю срочно бояд граница пересекать кунанд ва барои ин намедонанд, чӣ хел граница раванд ва да кӣ бовар кунанд. Пас маслиҳати мо ба шумо чунин: метавонем ба таксиҳои акаи Муҳриддин бовар кунед. Мошинҳошон мошинҳои замонавӣ ва агар нашуд документотон ягон мушкилӣ боша, онҳо ба шумо кӯмак мекунанд ва боз агар дар роҳ ягон мушкилие бо ГАИ ҳо шуд, худшон ҳал мекунанд. Компания компанияи боваринокай ва таҷрибаи кории зиёд доранд. Рақамҳошон дар рӯи экран ва дар таги видеорам закрепить карда мешавад. Занг занед ва аз номи канали мо салом расонед. Ба ҳамаи шумо роҳи сафед хоҳонем. Эй, ягон кас нест, об биёрен? Эй, эй, об биёрен, ягон кас нест, об биёрен, об биёрен. Чо кардӣ, чо кардӣ? Эй, чо кардӣ? Қар ненам биёрам. Бе, ман мешинам охи пешдам. Бе пешдам. Родной. Ами қасолай ма қаттам як рави намонди. Бе, ма бишинам ами рӯз. Брат, пеш айта паспорт нагирифтагим. Так что ма Я бор ма пешда бишинам, брат. Э, бачако, мерен ё ки не? Хаб ки ту братано залиш кине мешинем, брек. Эй, ҳамо Ма охи. пешдам мешинам. Ма ами як рави тана ку. Ҷамшед ҷон, ма бишинам ами рӯз. Э, нуси ма як равтар медуни. Бача, бе ма бишинам. Э, бародаро, нарен, агар дара пӯшен. Ай пишинам як равимон ку сармона мехӯрем кадом рӯз. Уже хӯрдем. Ба ин кормо медонӣ, дигар уҷа намеган ки пешда ту биши қафодай. Ҳар бора тирмаи пеш пешда мешинам. Ай, ма тира гуфтам, пешда ма мешинам. Сини соли ма калона ту. Ма мешинам, чикор мекард? Як чиза Не, медонӣ. ох, ма мешинам. Ина биё бигир. Я борам бардачока би чӣ дора? Бардачока. Э, рӯшам яхкияк буда, ё? Бечора документ. Рула бихоб, я бош хеле. Ана! Худо тара бизана, да уҷам отпечатки мон, да иҷам рул дам. Ман кор надорам, ина ма лата қати мез мебарам. Э, чӣ хеле ту зади жура бисё ма. Латара мебарам, дар метиём. Ту медонӣ инҷа. Ту пой набошӣ. Ина баран экспертиза рожа ида ҳамаи мушто скрина. Чикор мекунӣ? All right. Whoever eats the cotton candy faster will get this $20 bill. Three, two, one, go. There you go. Чо кардӣ, брат? Созӣ? Чо кардӣ, брат? Тёма, ништяк, корбор хуб. Меша, тенис, братан. Чӣ китобе хондестай? Ина Одина, марги судхӯр, экономический характер дошт. Барои ҳамин баланд хести як ягона соҳиби офис мошинча. Молодец, братан. Э, гӯш кун, барои небуд соати 2 пацано квартирада ждать кесан, омадан дар кор. Соати 2? Абаша, баъди ним соат мехӯди, соат 2 мешава. Мемири, бояд берай ватсап да бинависи, ба такси задӣ омадӣ. Э, бача, ту нархи интернета дидай чанд шида? Айда ба такси биё, осонтара, девонаи чӣ? ¿Y se quedó comiendo? Ҳечи тай палмада. Биё биши. Дигар кор надорӣ, дар ҷо шидаги ту? Малдиви омадем дамгирӣ, ки борон зад, таҷдир ардем. Биё. Мусафиди 85сола фақат вазифааш ғулинқоқкунӣ будай. Ҳар саҳар болои чердакш меброя, ғулингоро афтов мекунаву мефурӯя. Баъд зангш мезананд, ки пенсоҳо шуда, пенсоҳо намегирӣ. Баъд яке набираша фарёд мекунад, мега: «Бачуме, оиҷа биё, давида биё, бачаҷон». Мега: «Анами зинапӯяро мемонӣ, болои чердак мебурӯй, фақат зоғора кш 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 мекунӣ, ки ғулингоро нахӯра, фаҳмидӣ? Баъди ҳами ай пенсома ки гирифтам, омадам, 5 сомонат метум». Мега: «Хоб шуда, бобоҷон». Мега: «Ҳо, зинапӯя хе тез тез болои болохона буро, ки ғулингора зоғо нахӯра». Мега: «Майли, бобоҷон, ман нигаҳ мекунам». Хулоса, бобош пенсагирӣ мера, ки ай думуш дум ба думуш давида меоя набираш. Мега: «Э, бачаматра гуфтум, зоғоро нигаҳ кун, ғулингоро нахӯра». Мега: «Бобоҷон, ман зинапояро гирифтам, дигар зоғо баромада наметавонам». Маленький ребенок вот Да. пугает. А что ты бегаешь, блядь? Вот ножами, ножами бегает. Ножами бегает. Ребенка не защищает, а сам бегает, блядь. Вот смотрите, что делает. Смотрите. Э, э, хайвон. А что ты бежишь? Чужой Ты машин- бежишь, пидор. Чужой машине что делаешь ты? Не бойся, не бойся, бабка любила. Дередеден. Мегари суни нигоҳ мекунӣ, ахе факидак намерава. Бачаҳо яко идея доранд. Акай дише, чӣ гуфтани халқи ютубда? Халқи ютубда гуфтанием, ки вип тиҷи да дроем, подписаться кунем, бояд подписаться кунем. Чӣ ба подписаться, ба подписаться? Каналат зура ёхтира. Гапат надорам, ака, раҳмат калон. Ҷонон, ту чӣ гуфтани? Хе, ягон сухан, ка агар западло набошад. Не, подписаться кунем. Марҳамат ки. Салом алейк, акай доктор. Ва алайкум салом. Мумкин аст? Марҳамат ки, марҳамат ки, бародар. Чӣ мушкилӣ дорӣ, бародар? Ҳамин, ака, дустумуҳрам қатӣ миёну ганда месӯзад. Проблема нест, ҳалшаванда. Бародарҷон, ин ҳами ду доруро ягон дорухонаи шаҳр дастрас мекунӣ, дар миён мешакиву хов мекунӣ, мемолӣ, хов мекунӣ. Иншоалло, дар тӯли 2 ҳафта шифо меёбӣ. Ҳазор. Саломат бошӣ, бародарҷон, худоҳофиз. Салом алейкум, ака, ми аз дору буд, амира медодӣ ман. Бародар, ман нафаҳмидам, ира тура ягон коргари вулканизатсия нависонда додаи? Не, шӯхӣ дорӣ, ака, ира я духтури ба обру ман мада нависонда. Наход духтури ба обру ман мионитсин, сутунмуҳритсин бинависад, дар рӯи куна. No, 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 no. Не, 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 ту гапа гӯш кун. Короче, як рӯз шидагӣ дар хона, яке телефон мешава, мебардорум: «Алло, мебахша, и хандашовай?» Гуфтам: «Ҳо, акаҷон, ман директори компанияи семечкаи Симба як сумаём. Чӣ хеле ҳами Симбаи моро як реклама кунӣ?» Ҳам гашм меоварам, гуфтам, ки акаҷон, мебахшӣ, хандашов барои реклама таваллуд шидагӣ нестай, хандашов фақат ҳаҷу ханда. Ҳам киштум трубкара, худаш таки так. Ина вақти облавай ку, инами савдо бизнесо мирдагӣ ай. Аки беақлм, ки омада омада конкуренсияи худ ма реклама мекунам. Семечка мегири, ака? Ғарибӣ. Э, бача, тура чӣ намереса, ки та ҳамҷа рафтести? Мерам. Проблема дорӣ, чӣ гап закумада? Шукронаи Худо, ягон проблема надорам. Ай банк қарз дорӣ? Банк ман ягон чӣ қарз. Бояд гудакода туй кунӣ барои ҳамин? Ҳоли гудаком айда ку, ака. Бирем. Хай, тура чӣ маҷбур дора, э, бача? Сабаб шамада, бигӯ, сабаб ша, бигӯ, ки ҷураи мо. Я ҷора бридагиам ку, намак када исте бо. Худам дарди худам бас нест, бо ту намак дорӣ. Мерам, брат. Чӣ ба? Ғарибӣ мерам, интернет уҷо арзона. Барои чӣ? Ғарибӣ охи, интернет 70 сомон да безлимит буда. Мерам, онҷо вайн кардам, мегардам, бародарои ғариб. Хира бия, бача, ҳеч ка нарафтеста, та киҷо мера? Муна талпара надиди, ҳама кучидеста, он ошаби то зинапоя хонаша бурдеста. Тура намешава ман кардан? Хай, брат, сафаро бехатар, вайно ай пеш. Аллоҳ акбар. Ҳар рӯз як ба як ё ма ё ҳамсинфам, дар коридор ҳаёҳӯи хомӯш дар синфам, дар як парта қатию чайгали хитсака айб нестай, вақте ки бепулӣ. Дар мактаб вашбе дигай ҳаёт, костюм, брюк, кроссовки ай дар пот, ҳечка намеханда, намега изо, дар любой ҷо номам аст дар курсӣ ва мизо. Давраи девонагӣ ҳами 11 солай, ҳамсинфими қанун бите мегуфт, ки ӯ болай. Э, давраи аҷоиб, синфи якм, кайсар, самолёти ҳавоӣ, занги охир мора дур мекуна ай якдигар. Ҳамсинфа мисли фарзанди падар, пораи ҷигар, фаромӯш намешавем ата, омӯхтимона илмада дати одат кардагием. Аҷаб душманат ба чапалоқ мекуна хай.